Нависед номерои Бобо Исроил, номерои ман дар зери навор мешавад. Дар хизмати шумо ҳастем, дуогӯ бошед. Мо ҳаракат мекунем, каме ҳам бошад, хизмат кунем барои мардуми Тоҷикистон, барои ҳамватанон, ҳамдиёрон. Дуогӯи ватан модар бошед. Ҳамин наворро поделиться кунед, лайка занед. Охе, ба худо, ҳамин зорӣ карда шинем. Охе, ҳамин лайку поделиться кунед гуфта, ҳарчи мекунед, барои ҳамватани худтон мекунед, барои бародари худатон мекунед. Моям ҳарчи мекунем, барои шумо мекунем. Ассалому алайкум. Салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанони азиз. Бисёр бародаро, бисёр хоҳаро, модароям мара занг мезаданд, ки бороя кай роҳӣ мекунем, кай Бобои Исроил ба роҳ мебуроянд. Мана, худо ба шукр, моҳи феврал шуд. Мана, ин охири моҳи феврал қариб омода истодааст. Имрӯз 17-ум число, 17-уми феврал. Мана, борои Бобои Исроил инҷа қариб тайёр. Ҳамватанои азиз, ҳамдиёрони азиз, мошин дар шаҳри Екатеринбург ба самти Ҷумҳурии Тоҷикистон. Иншоалло, тамоми ҷо бурда боратонро мерасонем, худо хоҳад. Аз Хуҷанди бостонӣ сар карда, Истарафшану Зафароботу Айнӣ, тамоми қишлоқош, ҳами алло мегӯяд, бо Исроил рафта, дар инҷа дар квартиратон мегиранд, рост дари хонаатон бурда метиҳанд, падар модар метиҳанд, бо як дуое мегиранд. Бо дар он ҷо ягон чиз дошта бошед, фаромӯш накунед, бо гашта ҳамин касбо метиҳед, падар модар як дуо метиҳанд, ин кас, худо хоҳад, бо инҷа мебиёд. Ҳама чизи беҳтарин дуо, дуо тиҳед, бародари азиз. Гашта фаромӯш накунед, аз Айнӣ мезананд, рост Душанбе, борои мардуми пойтахта бурда метиҳанд. Аз пойтахт медонед, онҷо мо Шаҳри Нав будем тобистонба, Шаҳри Нав, Ҳисори, Шодмон, ҳамин любой ҷо бор дошта бошед, бародари азиз, телефон мекунед. Номерои Бобои Исроил дар зери навор мешавад. Доставка аз Екатеринбург ба Тоҷикистон, аз Тоҷикистон ба шаҳри Екатеринбург. Бародари азиз, мана бародаро, шкафи хушрӯ будааст, аҷоибо. Мана, инҷа газ, унитази бепул гирифта, чизе бепул омад ку, гирифта рой кардан гирифта. Боло бурам, бо нишон тиҳам. Балони газ, гази калон, балона дидеда. Инҷа бо газ, о, инҷо хеле ҳуҷумо бисёр. Инҷа ванна ҳаст, бародари азиз. Газа бинед, газ тамоми санъаташ кити. Хош, ман пеш мекунам. Инҷа шкаф чӣ бошад? Худ увольник. А ана инҷа плитка дидед, нафта нав, газ, газ, ҳама чиз ҳай, бародари азиз. Мана сумкаҳо, даруни сумкаҳо ба чиз намедонам, вай бори мардум кордор намешавад. Мана газ, ванна, балонам роҳӣ карда истодам мардум. Ана унҷа доскаҳое дида истодаед, доска без проблем метавонед барои хона кардан. Доскаҳое дида истодаед, доска, стропил, любой чи, оҳан поҳан, ҳамин чизе дар дастон фуромад, Бобои Исроили телефон мекунед, сразу Тоҷикистон. Бародари азиз, агар номер ба телефон кардед, мақсад дастшон банд, постоянно ватсапашон кор мекунад. Ватсап, ватсап хубтар, имо. Ана ин дуюм мошина, мо дута мошина иншоалло пур мекунем, ба сафар мебурем. Инчунин авиакасса кор карда аст. Номерои ман низ дар зернавор мешавад. Занги шуморо интизор ҳастем. Бороя таққаза кун, бо Исроила занг занед, телефонашон дам намегирад. Аз номи канали Фикри шумо, худоха, бо скидка. Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз. Мо қарор дорем дар шаҳри Екатеринбург. Ана ин склади мо, бародар, склади Бобои Исроил. Ана, хеле ки мебинед, холодильник нав, мошина тамошо карда омадед. Ана инҷо склади мо, боро тайёр. Худо хоҳад, иншоалло, имрӯз 18 феврал бошад, худо хоҳад, охири моҳ ба роҳ мебурем. Ҳозир мана, бародари азиз, ана шлангое мебинед, холодильники, бовар кунед, беҳтарин, касе роҳӣ карда истода бошад. Ана инҷо бо газ, бародари азиз, ванна, аробаҳо, тележкаҳо, ҳамин дар дастатон чӣ фуромад, ҳай кардан гиред, беҳтарин, ба худо. Ана инҷа велосипед, унҷо увальник. Боз ман бо пеш кунам, тамошо кунед. Ана ин сумкаҳои бародаро уже тайёр, номнавис карда. Инҷо балони газ, райони Айнӣ, қишлоқи Сангистон, аки Аҳлиддин. Ана инҷо город Хуҷанд, бародарои азиз, тамоми шаҳр, улица, микрорайон, дом, квартира, номер телефон. Шумо низ метавонед ҳамихел сумкаҳотона ранги ҳамин бародаро номнавис карда, шаҳри Хуҷанд, Истарафшан, Зафаробод, Айнӣ, тамоми 64, 67 деҳаш, баъдан Душанбе, бародарои азиз, Душанбе, тамоми ҷош ҳамихел номнавис карда. Чӣ хеле ки мебинед, мана шланг, ҳама чиз ҳаст. Худо хоҳад, мана холодильник. Ҳамин март ба, худо хоҳад, соли навӣ подаркҳое метавонед ҳамин касбо роҳӣ кунед. Худо хоҳад, мана охири моҳ ба роҳ мебурон, март ба уже дар даруни хонатон. Мана мошина тайёр кардагӣ, худо хоҳад, бо мошин бо боро мезанем. Номерои бо Исроил дар зери навор мешавад. Хубтар WhatsApp ба нависан гиред. WhatsApp барои чи ки ин кас агар Қазоқистонам рафтан, дар чӯли Қазоқистон шумо метавонед ин кас ки дар тамос бошед. Ана склади мо, бародарои азиз, инчунин авиакасса кор карда истодааст. WhatsApp ба нависед. Номерои бобо Исроил, номерои ман дар зери навор мешавад. Дар хизмати шумо ҳастем, дуогӯ бошед. Мо ҳаракат мекунем, каме ҳам бошад, хизмат кунем барои мардуми Тоҷикистон, барои ҳамватанон, ҳамдиёрон. Дуогӯи ватан, модар бошед. Ҳамин наворро поделиться кунед, лайка занед. Охе, ба худо, ҳамин зорӣ карда шинем. Охе, ҳамин лайку поделиться кунед гуфта, ҳарчи мекунед, барои ҳамватани худтон мекунед, барои бародари худатон мекунед. Моям ҳарчи мекунем, барои шумо мекунем. Ассалому алайкум.